Всем привет! Мы рады, что у вас появилось время посмотреть наши выпуски. дуруд ба бинандаи ҳамешагии барномаи комёб. Это 5-й выпуск программы Комьёб. дар ин нашри барнома шуморо ба муваффақиятҳои тоҷири ҷавон ва муваффақ, муассиси аввалин бренди пойафзол дар Тоҷикистон Азам Аҳруллоев шинос мекунем. Это ведь первый производитель кожаных изделий в Таджикистане. Азам нахустин нафарест, ки дар Тоҷикистон истеҳсоли маҳсулотҳои чармиро ба роҳ мондааст. Мне бы хотелось узнать, каким является человек, который взял на себя такую большую ответственность. пас сюжеи омодашударо тамошо мекунем ва аз фаъолияти ин ҷавони муваффақ бештар огоҳ мешавем. Азам Аҳруллоев 6 сол зиёдтар мешавад ки бо соҳибкорӣ машғул, асосгузори аввалин бренди пойафзоли тоҷикӣ Азам ҳастам. Ман рӯзноманигор кор мекардам. Хостам бо ягон намуди тиҷорат машғул шавам ва бо видеоролике вохӯрдам ки дар он ҷо истеҳсоли пойафзол нишон дода шуда буд ва ҳамон процессе ки махсусан намуди яъне ки дӯхти дастӣ ба ман писанд омад. Барои санҷиш ман дар вилояти Суғд коргоҳҳое буданд ки ё ки устоҳое буданд ки дар хона истеҳсол мекарданд ё ки дар коргоҳҳои хурд истеҳсол мекарданд. Бо ҳамонҳо рафта ҳамсӯҳбат шуда каме намудҳои замонавиро якҷоя вай кардем, истеҳсол кардем ва фурӯшашро ба роҳ гузоштем. баъд аз он дидем ки яъне ки ҳамин намуди фаъолият, ҳамин шакли соҳибкорӣ, яъне ки кор ба кор меояд, мо оҳиста оҳиста аз пайи кушодани коргоҳи худ шудем. мутахассисонро аз ҳар кунҷу канори кишвар ҷамъ намудем. бисёри аз мутахассисҳо ҳамонҳое ки таҷрибаи корӣ дар давраи шӯравӣ доштанд. мо тавонистем ки бо воситаи устоҳо, мисол дар коргоҳи хурде ки аввал дар Душанбе доштем, якумин маҳсулоти худро бурорем ва онро бо воситаи социал медиа маркетинг мегӯям, яъне ки бо воситаи сомонаҳои иҷтимоӣ тарғибашро ба роҳ монда ба фурӯш гузоштем. бобом ҳамон кас ба соҳибкории ман бовар карда, якумин маблағгузориро ҳамон кас карданд ва мо тавонистем бо воситаи ҳамон маблағ, ҳарчанд ки зиёд набуд, кам ҳам бошад, ҳам тавонистем ки як коргоҳи хурдро сохта бошем. бо баробари маблағ пайдо кардан мо дар ҷустуҷӯи, яъне ки ҷо шудем дар ҷустуҷӯи, яъне ки ҳама ин баробар мешавад. яъне ки шумо аввал пул ёфта, баъд аз пайи ҷустуҷӯи таҷҳизот ё ки ҷо намешед. шумо бо баробари вай аввал бояд ки идеяи худро пазонед, баъд барои идея маблағ ёбед. дар муддати чанд соле ки фаъолият карда бошем, мақсади асосии худро ба роҳ мондани истеҳсолот монда будем. яъне ки то ҳамин вақт мо таҷриба омӯхтем ва чӣ хеле ки гуфтам, оянда бо мақсад аст ки аллакай коргоҳи калон кушоем, фабрика кушоем. умуман соҳибкорӣ ин бартараф кардани мушкилӣ, яъне ки ягон ҷамъият ба ҷомеа ба ягон коллектив ба ягон мушкиле ҳаст ва шумо ҳамон мушкилро ҳал мекунед ва барои ҳал кардани, бар ивази ҳал кардани ҳамин мушкиле мардум ба шумо маблағ медиҳанд. агар ки фаъолияти шумо, кори шумо ягон мушкили ҷамъията ҳал накунад, ва аллакай соҳибкорӣ шуда наметавонад, яъне ки соҳибкории ояндадор шуда наметавонад. ва барои ҳамин ҳам мушкилӣ аз ҳамон рӯзи аввале ки мо фаъолиятро сар кардем буд. тақрибан 6 сол пеш ман хостам ки бо ягон намуди тиҷорат машғул шавам ва ҳамин пойафзол, истеҳсоли пойафзол бисёр писанд омаду дар муддати 1 сол аз рӯзноманигорӣ ба соҳибкорӣ пурра гузаштам. барои чӣ? Барои он ки чӣ хеле ки гуфтам, коргоҳ кушодем
و یعنی که وقت نماند برای با روزنامه‌نگاری مشغول شدن. خرید پایافزال اساساً بعد از یک بار پوشیده دیدن صورت میگیرد. برای همین ما هر دوش رو برابر ترغیب میکنیم و در هر دو سمت هم فروش آنلاین هم آفلاین برابر کار میکنیم. محصولات ما پر از چرم تازه استحصال کرده می شود. محصول دستی است. با برابری اون ما یک فصل کفالت میدیم و در مدت فعالیت ما کم حالت‌های شده است که یعنی که مزاج ما از صفت محصولات ما ناراضی باشد. وقتی که شما با صاحبکاری مشغول میشوید شما باید دو چیز را آموزید. یکمش همون سمت فعالیتی که شما میبرید، یعنی که در کدام سمت شما فعالیت میکنید، یعنی که tam استحصال خوراک، استحصال پای افزار، نمیدونم خرید و فروشی یکان لباس، خرید و فروشی ماشین که همون ساحه را خودش را آموختن. یک نمود آموزش. دوم نمود آموزش این علاقه آموزشی صاحبکاری. فکر دارم که اگر صاحبکار خودش رو موفق است کند اگر و علاقه در همون زینه در میمونه. پوری کردید که کرده توانستید همون دوام دادن در کار، یعنی که چه مشکلیه که در زینه خرد اگر کرده توانستید در فکری همون رو بزرگ کردن نشدن در کار و مشکلی هایی که در راه به وجود می آید همش رو پس سر کردن. واقعا هم سهم اعظم در رشد استحصال محصولات وطنی باعث تحسین است. Очень хотелось бы, чтобы подобных компаний становилось все больше, и внутреннее производство нашей страны стремительнее развивалось. қаҳрамони минбаъдаи барномаи комёб Дилия Абдуллоева ҷавондухтар аст ки дорои ҳунари баланди тайёр кардани маҳсулотҳои қанунӣ дорад ва тӯли 8 сол аст ки ин ҳунарро ба дигарон низ меомӯзонад. Если у вас будут пожелания, вы можете нам написать на адрес электронной почты, который мы укажем под этим видео. ба саҳифаҳои иҷтимоӣ мо дар сомонаҳои YouTube, Instagram ва Facebook обуна шуда ҳар ҳафта тариқи барномаи комёб аз фаъолияти ҳамсолони муваффақи худ огоҳ шавед. Всем пока-пока. То нашли минбаъда.